Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Киҷо бошед, ободу сарбаланд бошед. Хитоби ман аки хитоб не, ягон ответ нест, просто як маслиҳати ман ба ҳамин Рамазон Холиқов. Ман ҳамин рӯз бароятнатиҷаро дидам. Бароятнатиҷа мегӯяд, ки ҳамаи блогерҳо ҷамъ мешавем 100 блогер. 1000 рубли метиҳем, 100 000 короче пешакӣ. Ту фақат Рамазон миллати моро пас назан, атфи чапака бас кун ва фақат қисса нахӯр, ки ягон ҳадис, ягон амри маъруф. Ман дар суханҳои бароятнатиҷа тарафдорум. Манам ина як кӯма одамам, ки дар ман занг зан Рамазон, ман 1000 рубле ҳар моҳ дар картат мепартом. Фақат ту миллати моро пас назан. Фақат видеода нагӯ, ягон вақт видео дар даҳнат набиёр, ки духтари Қуръонхон будаю, фалон беҳмадон гуфта дар даҳнат даҷи талаффуз накӣ хеле гапора. Барое ки ягон вақт духтари Қуръонхон, ягон бачаи Қуръонхон ахиротар ӯ гапое ки ту мегуфтӣ, ӯ корое намекунада, фаҳмидаси? Барои он ки Рамазон ма 1000 рубле дар ту метиҳам ҳар моҳ. Дар ман занг зан, ҳар моҳ 1000 рубле ман метиҳам. Лекин аз ту як хоҳиш, ки миллати моро пас назан. И тоҷика ба и тоҷик ҷанг намон. Ин ҳамин мақсад ман дорам. Ҳамин 1000 рубле садқаи сар. Дар видеоот ё ки аз ислом нақл кун, ё ки туи амакита нақл накун. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи ғарибонро нигаҳбон бошад. Агар ки барои ҳамин видео шуда шумо обуна шуданӣ бошед, вообще обуна нашавед. Аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам, барое ки як хело бегӯянд ина бародари тоҷик хиста барои Рамазон ответ дод, ки подписчик ҷамъ кунанд. Не бародаро, ман пули ҳароми ютубам ягон вақт кор карда нестам. Барои подписчикам зорам карда нестам, барои лайк, дизлайк и ягон вақт рекламаи пулакиам кардагӣ нестам дар каналам. Ҳамиқа ки дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Аллоҳи меҳрубон ҳаматонро нигаҳбон бошад. Ободу сарбаланд бошед. Лекин ягон ҷо ягон кампир муҳтоҷ боша, мақсад ки дигар вихид надора, Тоҷикистон рӯй кардан накун. Дар ман эҳтиромона хоҳиш кунед, гӯед акай Фахриддин дар фалон ҷам хеле як темае, номераам кампира тиҳед, тамома хидм ҳал мекунем, билет мегирем ша. Ба Тоҷикистон рӯй мекунем, ранги дигар блогерҳо тамоми узви баданша сёмка намекунам. Фақат обичный телефон гатикаш гап мезанам. Модарҷон фалон чиза билеттон, фалон ҷода бурем, дар фалон самолёт шинед равем. Ин ҳам кор аз дасти ман мебе иншоалло. Барои он ка касе ки тоҷика пас мезанад, ман душмани ҳамон одамам. Чӣ хел фаҳмиден? Фаҳмиден, ништак фаҳмиден? Бошен короче. Видеои ояндаро ҳам ждат кунед.